Хоб, бародари азиз, салому алейкум. Samsung A15 8 ба 256 агай бародармон ята барои хича, ята барои акаша гирифтеса, ҳардашам яхела телефон. Ва ина чехол, стеклош кардем, додем ҳамаша. И ишо блок, чехол, стекло, блок ҳамаш туғри кардемш. Худо хоҳад, боз ду подарка мегирад ака, хеле подарка ҳам камай, ду чай ака мегирад, чӣ мебурояд? Гӯш ки таға, дуржа чӣ мебурояд подарко? Хоб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Хоб, яташ повербанки 5000 мача буромад, ята повербанк подарка буромад тағада, я подаркаи дигаш бошад, так, соати 2 ба 1, яъне ки соат буромад яти дига, ҳам ята повербанк ва яти дига соат. Ва яҷа я доставкаи дигаш дагай, ҳамин Москва, дем бародарои хумол, Redmi 12 цвети кабутуш ду тамхия телефон заказ кардаган ва ҳамсояи оператор. Ин фақат ҳамсояи хумол. Гуфтига, баъд таги ина повербанк подарка буромад, ятиш повербанки 5000 мача, ятиш повербанки 10 000 мача подарка буромад. Аги бародаро оз мегиранд, ин ҳарча мегирад, меравад рост хонашон. Так что шумо метавонед бемалол заказ кардан ген, ҳамин телефончако, ҳама чи дар магазин ҳаст ҳама вақт. Иншоалло, подаркаҳоро ба наздикӣ заправка мекунем, видеош дар канал мебурояд.